кори ҷаласаи ҳабдаҳуми комиссияи байни ҳукуматии ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия оид ба ҳамкории иқтисодии миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия дар шаҳри москваи федератсияи россия бо мулоқоти хоссаи роҳбарони ҳайатҳои расмӣ оғоз гардид дар ҷаласа ҳайати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат қоҳир расулзода ва ҳайати федератсияи россия бошад бо роҳбарии муовини раиси ҳукумати федератсияи россия алексей аверчук иштирок доштанд ҷонибҳо дар ҷараёни ҷаласаи навбатӣ самтҳои муҳим аз ҷумла сиёсат тиҷорату иқтисод сармоягузорӣ саноат маориф ва илм фарҳанг содироту воридоти маҳсулот тандурустӣ роҳи оҳан гумрук фароҳам сохтани имкони созгор барои рафтуомади донишҷӯёни тоҷик ва муҳоҷирони меҳнатӣ ва дигар бахшҳоро мавриди баррасӣ қарор доданд байни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия дус7афтод созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст ки ҳамаи соҳаҳои ҳамкориҳои дуҷонибаро дар бар мегирад мавриди зикр аст ки федератсияи россия яке аз шарикони пешсафи иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта ҳаҷми гардиши мол миёни ин ду кишвари дуст дар соли сипаришуда нҳафч миллин доллари америкоиро ташкил намуд зимни баргузории ҷаласаи ҳабдаҳуми комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия оид ба ҳамкории иқтисодӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия қайд карда шуд ки сафари расмии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба федератсияи россия ки соли сипари шудаас сурат гирифта буд дар самти тақвияти ҳамгироӣ миёни федератсияи россия ва ҷумҳурии тоҷикистон заминаи устувор гузошт асноби баргузории ҷаласа сарвазири мамлакат қоҳир расулзода таъкид намуд ки имкониятҳои то ҳол истифода нашуда барои рушди ҳамкориҳои тоҷикистону россия зиёд буда ниҳодҳои ваколатдорро зарур аст ки дар ин самт тадбирҳои зарурӣ андешанд ҳамзамон зикр гардид ки тоҷикистон барои афзоиш додани содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологитоза дар шаклҳои гуногун ба федератсияи россия дорои имкони васеъ мебошад ҷонибҳо баланд бардоштани нақши комиссияи байниҳукуматӣ оид ба масъалаҳои иқтисодиро ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон ва президенти федератсияи россия владимир путин зарур шуморида таъкид намуданд ки дар кӯтоҳтарин муҳлат ҷиҳати амалисозии масъалаҳои дар ҷаласа баррасишуда аз ҷумла барқарорсозии хатсариҳои ҳавоӣ ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон барои фаъолияти меҳнатӣ дар федератсияи россия ки рушди минбаъдаи онҳоро заминаи мавҷудаи қарордодию ҳуқуқӣ таъмин мекунад тадбирандешӣ карда мешавад ҳамчунин ҷонибҳо иброз доштанд ки соли 2021 рӯзҳои фарҳанги федератсияи россия дар ҷумҳурии тоҷикистон ва рӯзҳои москва дар шаҳри душанбе баргузор карда мешавад ҷонибҳо раванди татбиқшавии лоиҳаи иштироки омӯзгорони федератсияи россия дар пешбурди фаъолияти таълимӣ дар мактабҳои таълимоти миёнаи тоҷикистон инчунин оғози сохтмони панҷ мактаби таҳсилоташон бо забони русӣ дар тоҷикистонро дар сатҳи баланд арзёбӣ намуданд дар охири кори ҷаласаи ҳабдаҳуми комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия оид ба ҳамкории иқтисодӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи россия санадҳои лозима ба имзо расонида шуд таҳкиму густариш бахшидани ҳамкорӣ бо шарикони стратегӣ ва рушд аз ҷумла бо федератсияи россия чун ҳамешаги дар авлавияти сиёсати хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон боқӣ монда ба хотири боз ҳам таҳким бахшидани ҳамгироӣ миёни ин ду кишвари дӯст пайваста чораандешӣ карда мешавад самандар искандарзода аҳлиддини карим аз шаҳри москваи федератсияи россия барои барномаи иттилооти ахбор